салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Барселона охирин бозии худро дар Лигаи Чемпионҳо баргузор кард. Бозии даври шашуми марҳилаи гурӯҳӣ бар муқобили ВИКТОРИЯ ПЛЗЕН барои ҳар дуи даста ҳеҷ аҳамияте надошт. Барса дару аз пушти худ сахт пушида мерафт. Ин корро бояд дар бозии қаблӣ мекард, аммо аз уҳдааш баромада натавонист. Барселона омодагиро барои мавсими оянда аз ҳоло оғоз кард. Ин мағлубиятҳо мактаби таҷриба аст. Шавед дарк кард ки барои мусобиқаҳои бузург ҳанӯз хом аст ва аз ҳоло дар пайи ислоҳи камбудиёи худ шуд. Бозии охирин ҳарчанд ҳеҷ аҳамияте надошт, аммо дар он хеле чизҳоро дидан мумкин буд ки ҳоло мо ба пуррагӣ онро пешниҳоди шумо мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. инро ҷиҳати мусбат гуфтан шояд дуруст набошад, аммо ҳақиқат ҳамин аст ки маҳз беаҳамиятии бозӣ ба ҷавонони даста имконияти вақти бозӣ дод. ҳамчунин ба хотири пул кор кардан дар ҳаҷми 2,8 миллион барса барои ғалаба вориди майдон шуд. ба 11 нафари аввал таваҷҷӯҳ мекунем. сар карда аз дарвозабон ҳайати асосӣ омехта буд. Иньяка Пеня, ҳимоятгарон аз чап ба рост Алба, Маркос Алонсо, Пике, Белерин. дар марказ Гави, Кесе, Пауло Торе. сегона ҳамлагарон Ферран Торес, Ансу Фати ва Рафинья. талафот дар барса баробари як ҳайати даста аст. Араухо, Эрик Гарсия, Депай, Кристенсен, Кунде, Серхи Роберто. бо сабаби дисквалификатсия Бускес ва ба Левандовски бошад истироҳат доданд. Хави то як андоза ба эксперимент даст зад ва ҳайати интихобкардаи ӯ таъсири манфӣ расонидан ба бозиро дошт, аммо аз сармураббӣ ҷуръат талаб карда мешуд ки онро доштааст. дар аввал ба статистика як назар меандозем, баъдан ба футболбозони алоҳида таваҷҷӯҳ мекунем. дар ҷиҳатҳои асосӣ Виктория беҳтар буд ки як баробар зиёд зарба зад, аммо ҳисоби асосӣ аз ғалабаи барса гувоҳӣ медиҳад. имрӯз Маркос Алонсо маҷбур буд дар мавқеи ҳимоятгари марказӣ бозӣ кунад ва дар майдон будани ӯ сабаб гардид ки дар бозии имрӯза ҳисоб кушода шавад. ин аввалин голи Алонсо дар мусобиқаҳои асосии аврупоӣ аст. 37 сол пеш аз ин падари Алонсо дар ҳайати дастаи Барселона голи аввалини худро ба ҳадаф расонида буд. ба ҳар як гол диққати махсус надода бештар ба нафари алоҳида таваҷҷӯҳ кардани будем. дар идома ду дафъа Торес гол зад ва машқу тамринҳои ӯ дар рӯзҳои охир барои аз 2-3 метр гол задан самараи худро медиҳад. дар ин бозӣ кашф кардем ки Торес дар мавқеи девиатка беҳтар менамояд ва фоидаи бештар дорад. голи чоруми барса аз ҷониби Пабло Торес зада шуд, нафаре ки бо айби ӯ ба дарвозаи Барселона пеналти таъин гардид ва ҳамин тавр футболбоз айби худро шуст. ҳангоми зарба задан Пабло Тори пои худро қатт кард ва хавфи ҷароҳат бардоштан вуҷуд дошт, аммо ба ҳар ҳол ӯ тамоми 90 дақиқа дар майдон буд ва умед мебандем ки аз саф намеафтад. дар ин бозӣ шумораи зиёди зарбаҳо ба дарвозаи барса ба қайд гирифта шуд ки Иньяка Пеня маҷбур гардид 6 сейф анҷом диҳад. ин дарвозабон 23 сол дорад ва фурсати худро хеле зиёд интизор шуд. барои ин бояд ӯ дар Лигаи Аврупо дарвозабони рақами 1 бошад. гуфтанӣ будем ки аммо Хави изҳор намуд ки барса дар ин мусобиқа як ҳадаф дорад — чемпионӣ. дар чунин ҳолат ба Иньяка Пеня имконият камтар боқӣ мемонад. имсол Лигаи Аврупо аз мусобиқаи асосӣ фарқияти зиёд нахоҳад дошт. ҳамаи дастаҳои бетоле инҷо ҷамъ овардан ва ба Тер Штеген эҳтиёҷ пайдо мегардад. аз бозингароне ки баҳои паст гирифтан аввалтар аз ҳама Фати пеши назар меояд. ӯ пештар ҳамаи имкониятҳои голзаниро истифода мекард ва истеъдоди бозингари ҷавон дар ҳамин буд. дар ҳолатҳое ки тӯбро ба дарвоза равон кардан хеле мушкил аст, Фати муваффақ мегардид. голҳои ӯро ба дарвозаи Осасуна ва Интер ба хотир меорем. дар ӯ сифатҳои як футболбози сатҳи бузург дида намешавад, ба мисли дриблинг ва суръати баланд. бо дидани хуби майдон ва пасҳои зебо ҳам Фати аз дигарон фарқ намекунад. танҳо маҳорати ҳис кардани голро дорад ки ин ҳам дигар нест. дар бозии имрӯза ӯ 3 маротиба имконият дошт ва онҳоро барбод дод. шояд таъсири баъди ҷароҳат дида мешавад ва ё агенташ сари ӯро тоб медиҳад. беҳтарин бозингари ин дидор Рафиня шинохта шуд. ӯ дар ин бозӣ 2 ассист карда як паси пеш аз голӣ ҳам анҷом дод. ғайр аз ин то маркази майдон омада ҳамлаҳои дастаро оғоз мекард ки инро аз бозингари канорӣ хеле пазмон шуда будем. чунин ба назар мерасад ки Рафиня бозиҳои кӯҳнаи барсаро тамошо карда дид ки нафари қаблӣ ҳамин корро анҷом медиҳад, аммо ӯ як бозингари оддӣ набуд. ӯ аслан одам набуд ва аз ин сайёра ҳам не. Хави дар хотир дорад он давраҳоро ва дар симои Рафиня нафареро дид ки метавонад ақаллан як қисми ҳамон амалҳоро
корро иҷро кунад. Дар ин рақобат Гави ба таври ғайрирасмӣ ҳамчун капитани даста буд. Ӯ хеле пухта шудааст ва агарчи ҳоло ҳам бозигари ҷавон мегӯянд, аммо амалҳои анҷомдодааш мисли футболбозоне ки ҳамаи чиро муайян мекунад. Хулоса Барса ба Лигаи Чемпионҳо худоҳофизӣ карда, акнун ки Айнтрахт нест дар Лигаи Аврупо барои чемпионӣ мубориза мебарад. Барселона дар ҳолате нест ки ба ҳоли касе ханда кунад, аммо Атлетико Мадрид ба мо ягон шанс намегузорад. Барселона ба онҳо нигоҳ карда як оҳи сабук мекашад ва барои ҳадафи асосии худ ки дар Ла Лига ғалаба кардан аст, миёни худро маҳкам мебандад, зеро дар пеш роҳи дуру дароз интизор аст. Ба ҳамин тамом, дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барстратежиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.